салом алейкум бинандагони азиз, ман доктор Тоҳирӣ дар айни замон соат 9:09 имрӯз 3 феврали соли 2026 мана ин нақби шаҳристон. ҳамин мо ҳозир аз поён баромадем, якта мошин, фақат мошини мо баромад. аз тарафи боло трактору мошинҳо роҳро тоза карда, қуму намак зада фаромасодин. роҳ ганда не аст, фақат эҳтиёт шудан дар кор зимистон. мана ин мавзеи шаҳристон баъди гузаштани ағбаи шаҳристон, нақби шаҳристон. барои ҳамин чӣ қадар худатон эҳтиёт кунед, оҳиста ронидага. гуфт ки оҳиста ронанда аҳволат нашад ганда. ана барои ҳамин шумо агар ҳамин қоидаҳои риоя кунед, умри дароз мебинед, мошинатонам азоб намекашад. ба ҳамаи шумо барори карор роҳи сафед таманно дорем. бахтатон чун барф сафед бошад. осмони тоҷикистон мана бинед соф шудааст, ҳама вақт софу беғубор бошад, мардумаш муттаҳид бошад, якдигарашо ҳурмату эҳтиром кунад, дӯстӣ байни халқҳо зиёд шуда истад. саломат бошеду садсола шавед. мана дуюм мошинам аз паси мо баромад.